салом мухлисони барселона ва канали барсатиҷи. Арсенал ба Рафиня мароқ зоҳир кардааст. Кесе дубора ба шаҳри Милан метавонад равад. 7-умин бозии Бускетс дар Барселона. Роналдиньо писарашро ба Барселона меорад. Ин ва дигар хабарҳои дастаи Барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо мегӯем. Лайк ва дар канал обуна шуданро фаромӯш насозед. Мо бошад шурӯъ мекунем. мардуми Арабистони Саудӣ имрӯз ҷашни футболӣ доранд. Ду дастаи абарқудрати Испанӣ Реал Мадрид ва Барселона барои ба даст овардани суперҷоми Испания дар ин кишвар ба ҳам меоянд. Киро шумо фаворити ин бозӣ медонед? тамошои ин ва дигар рақобатҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди барсатиҷӣ. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аз хабари хуш оғоз мекунем. Нимҳиматгари бо таҷрибаи дастаи Барселона Бускетс акнун қисми ҷудонашавандаи Барселона мегардад. Шояд ӯ ин вақт дар дигар даста рафта ҳунарнамоӣ мекард, вале суханони хавӣ буд ки ӯро дар даста нигоҳ доштанду Бускетс дар бозӣ бо Бетис 700-умин бозии худро бо пироҳанҳои дастаи Барселона ба қайд гирифт. Харидорони Бускетс дар ин рӯзҳо бисёр шудаанд ва бо рафти сину сол ӯ низ мехоҳад ба дигар даста гузариш кунад. Бускетс сеюмин бозингаре гашт ки ба ин шумораи бештари бозӣ даст ёфтааст. Дар таърихи Барселона танҳо хави 767 ва Месси 778 бештар аз Бускетс дар ҳама мусобиқаҳо бозӣ анҷом доданд. Легендаҳои ҳақиқии Барселона. директори варзишии бошгоҳи Арсенал бо агенти Рафиня дар тамос шудааст. Ин бошгоҳи шаҳри Лондон дар тобистон яке аз дастаҳое буд ки барои харидории Рафиня рақобат мекард, вале дар охир худи Рафиня Барселонаро интихоб карда буд. Арсенал ҳоли ҳозир дар ҳолати хуб бозиҳояшро ба роҳ монда истодааст ва Микел Артета мехоҳад бо харидани ин ҳамлагар бо боварӣ дар Премер-лига ғолиб гардад. Фикр намекунам Рафиня ба ин чиз розӣ шавад. Ӯ то ҳол худро дар ҳаят нишон дода натавонистааст ва роҳбарияти Барселона ва худи сармураббӣ ҳам умедҳои калон ба ӯ доранд. хуб мешуд ӯ бо ҳунари зебояш дар ҳайати асосӣ ҷой мегирифт ва ситораи асосии даста мегашт. Кесе нимҳиматгаре ки бепул ба Барселона ҳамроҳ шуда буд, рӯз то рӯз аз ҷиҳати психологӣ фишор болои худ эҳсос мекунад. ӯ ба шакли бозии хави ба роҳ монда рост намеояд. имрӯзҳо ки равзанаи трансферӣ дар Аврупо фаъолона амал мекунад, дар бобати Кесе низ хабарҳо зиёд ба чашм мерасанд. дастаи Милании Интер омода аст ки яке аз бозингарони асосии худро барои гуфтушунид бо Барселона пешниҳод кунад. гап сари он меравад ки Интер барои ба даст овардани Кесе Марсело Брузовичро ба Барселона пешниҳод дорад. Барселона дар ин бобат ҷавоби расмӣ надодааст, вале шояд рӯзҳои наздик ин масъала фаъолтар дида шавад. бачаи Роналдиньо ки 17 сол дорад ба бошгоҳи Барселона ҳамроҳ шуда истодааст. ин бача ҳикояи аҷибе дорад ва мо онро кӯтоҳ ба шумо мефаҳмонем. номи писари Роналдиньо Жуао мебошад ки дар Бразилия дар дастаи Крузеро шартнома дошт. бале, дар Бразилия аз 14-солагӣ дастаҳо метавонанд бо футболбозон шартнома банданд. Жоао тӯли ҳамин сол ки дар санҷишҳои дастаи Крузеро буду баъдан шартнома баст, нагуфта будааст ки писари Роналдиньо аст. респект ба ӯ, худашро одам сохту аз шӯҳрати падараш истифода набурд. Роналдиньо бо модари ӯ ҷудо шудааст, ҳарчанд аз хурдӣ ба онҳо кӯмаки молиявӣ мерасонду хунаи алоҳида гирифта буд. Жоао ҳатто ба санҷишҳои дастаи ПСЖ қарор дошту ҳамаро дар ҳайрат гузошта буд, вале бо онҳо шартнома ба имзо нарасонд. айни ҳол бо дастаи Крузеро қатъи ҳамкорӣ намуда ба дастаи ҷавонони Барселона ҳамроҳ шуда истодааст. акнун падараш дар канораш аст ва роҳи дурустро ба ӯ нишон хоҳад дод. умедворем генҳои сеҳрноки Роналдиньо дубора аз худ дарак медиҳанду таланти наве дар футболи муосир кашф мешавад. ба ҳамин тамом, то наворҳои баъдӣ, хайр дӯстон.